Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародари азиз, аввал хоҳиш мекунам илтимос ки модари ҳамаи одам видеошам ҳаста ки модараша намемонам беҳад гиря кардага дар видео чӣ кардага намемонам. Хоҳиш мекунам ба хотири ҳамаи модар ҳамаи видеоро просто шумо бародари азиз якта лайк мера поделиться кунед. Хоҳиш мекунам ҳамаи ховаре ки дар байри ман суратша мебинед аз рӯзи 18 бигем аллакай 28 бошад 10 рӯз шид дар шаҳри Москва метро Павелецкий дар общежит зиндагӣ мекардага ҳамун рӯзи 18 баромадагӣ ҳамун рӯз дигар бедаракай на телефонаш на ягон чиш кор намекунад. Ҳамин ҳоз ба мо мақсад бигем апашам ҷияншам ҳам модарашам ҳамаш ба мо занг зад ки хоҳиш мекунем хай дигар блогери дам видео кардан гуфт илтимос ки шумо ҳам як видео дигар бикунед. Илтимос шояд ки ягон подписчик шумо дар ягон ҷо мебинаша. Аввал хоҳиш мекунам видео дроз намекунем. Илтимос хоҳиш мекунам аввал ҳамин лайки шумо сабаб мешавад ки видео паҳн мешавад. Шояд ки ягон одам дар ягон ҷо дидагиаша ин ҳамин ҷо ман мемонам ай Тоҷикистон ай шаҳри Ҳисор ай деҳаи Алмосӣ таваллуди 96 ҳастай. ба хулоса маълумоти пурраша бо дар ин поён менависам. номерои апаш ҳамҷо ҳастай. касе ки дар ки ҷое мебина хоҳиш мекунам занг бизанед. модараш ҳамин қадар гиря дорад чи ҳамон рӯзи гум шудагиш. илтимос хоҳишам боз ҳам мегӯм фақат дар шумо чӣ мера бародари азиз як лайк як поделиться як комментарий ки видеои мо сабаб ча поделиться мекунед. аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Чӣ хел ҳастаед ака? Зинда бош.